Ҳама районои зур дар Истанбул якумаш Башакшеҳирай. Дар назари ман, худам дар Башакшеҳир зиндагӣ мекунам. Роҳатай, пробка надора. Қариб соатҳои корбор ягон пробка мешида боша, мешава. Якта моли калонаи Mall of Истанбул дар пешои ҳамон мешава, дига нестай. Раҳош кушодакай, мардумаш мардуми, бигем, культурный тарай, раҳ метия. Ина ман раҳш додум, мисол, аз уҷа мерам бо мошина дар раҳметия. Бисёр ҷошда метро дора, камтарай центр дурай, шамоли хушрӯ дора, ҳавои зур дора, овози сигнал нестай, баландидай. Истанбул ҷои заминларза зиёд дора. Хатои заминларза такш бисёр гузаштаги Туркияра. Заминларза шидам, райони Башакшеҳир бақувват айда. Хонаошам хонаи нава. И хонаро би, 20 сол пеш, 30 сол пеш ҳаминҷа холӣ буд, ҳечи надошт. На оста оста обод шуда. Ин инҷорам нав обод шудага. 10 сол пеш, 15 сол пеш инҷо набуд, вообще набуд. Бо территория, ки ман зиндагӣ мекунам, камтар бо қадимитаракай, ба ҳамон қадимиш 20 сола, 30 сола. Ҳаминҷоро мардум мегӯяд, ки 30 сол пеш меомадем, мегӯяд, адир буд, мардум говошуна, гӯспандошуна бонӣ мекарданд дар.